магазини мо ҳаматон фақат нархора бигин ҳам хе мегуфтин ҳам хе набод. ҳозир ма ба шуморо ҳамаи нархҳои телефонҳоро ки дар магазин ҳозир ҳастанд нархҳоша шумода мегум. дар ҷа бошад телефони Redmi Note 13 Pro Plus обзор кардаги будам камтар пеш. Телефони Redmi Note 13 Pro Plus памяти 12 ва 512 ва 856 мешава. Экранаш аввалной гаштагиай. Дар дорони комплектатсияш нигоҳ кунед 120 ватта бистраш зарядка дар байни 20 дақиқа телефонро пур мекунад. Кабели оригинал ва чихоли чорни ай компанияи Redmi худаш дора. Дизайнаш хайхтон медонен чихелай. Тарзи коркунии экранаша ба шумо нишон метавам. Экранаш 120 Гц экранаш кор мекунад. Бинед 120 Гц кор мекунад. 200 мегапиксел камера дора. Мана 10x пеш мебура. 10x пеш мебура телефон. Хоб, нархи телефон боша памяти 856 29990 ро дар магазини мо памяти 12 ва 512 тагаш боша. Айни ҳол 12 ва 512 тагаш камтар ёфтанаш қин шидагиай. Нархша мегум хай 32990 рубл. Ва агар дигар телефонҳоро шумо нархҳошонро фаҳмидан хоҳед, видеоро то охир тамошо кунед. Ма ба шумо нишон медиҳам ки дар магазини мо кадом телефонҳо ҳастанд. Дар ҷа телефонҳои арзон дар байни Samsung телефонҳои Samsung Galaxy A15 ки мана телефони Samsung Galaxy A15 памяти 4 ба 128 мешава, 6 ба 128 ва 8 ба 156 мешава ки нархҳои 15 кам дар қимат шидагиан. Памяти 4 ба 128 13000 рубл шидагиан. Свети сафед, сиёҳ, yellow ҳамаи намуд светиш ҳастааст ва памяти 6 ба 128 боша нархиш 14990 рублай. Манахтон бибинед. Ва памяти 8 ба 156 боша нархш дар магазини мо 16990 рублай ки любой намуд светша ёфтанаш мумкин аст. Бо дар ҷа боша телефони Samsung Galaxy A25 ду расветкаш ҳастай, сиёҳ ва свети yellow. Памяти 6 ба 128 мешава ва 8 ба 156 мешава ки айни ҳол 6 дар магазини мо қарор дора. Нархаш 18000 рублай. Телефони дигар бошад телефони Samsung Galaxy A35 ки дурни обда бемалол кор мекунад. A54 ҳам кор мекунад ва A55 ҳам дурни обда кор мекунад ки нархи Samsung Galaxy A35 ай ҳамада памяти паст баландаш 8 ба 156 мешава 26000. Samsung A54 боша памяти ай ҳамада пасташ 27000 ва Samsung A55 боша памяти 8 ба 156 боша 32500 рубл. Бо ино бахшона дигар намуд памятҳо ҳам дорам. Барои дигар памятҳошонро фаҳмидан дар рақамҳои болои экранамдагӣ занг мезанед ва ай нархҳошон бохабар мешавед. Инчунин дар магазини мо телефонҳои iPhone ҳам ҳаст. iPhone 11, 12, 13, 14 обични ва 15 Pro Max. Скоро 16 шан мешава. Ва моделҳои Itel боша Itel P55 ва Itel A70 ҳаст ки нархҳошон ай 8990 рубл сар мешава. Телефонҳои Poco ҳаст. Pocoи буҷетни ки нархҳошон 11000. Телефони Realme S61 ки модел нав омадагиай 50 мегапиксел камера 5000 мАч батарейка дора. Памяти 6 ба 128 ва 8 ба 156 мешава. Нархш боша ай 10000 рубл сар мешава. Дизайнаш какраш ба iPhone монандай. Телефони дигар боша Realme S65 ва ахтон бинен телефона пашти ба телефонҳои Samsung Galaxy S23, S22 монандай. ва ай телефонҳо нархҳошон ай 14000 рубл сар мешава. Телефонҳои буҷетни агар шумо бихоҳед телефони Redmi A3 ҳаст ки нархҳошон ай 6990 рубл сар мешава. Телефони Redmi 12 ҳастаст. Телефони Redmi Note 12 ҳастаст. Буда инҷа Redmi 12 боша 8 ба 156 ва 4 ба 128 мешава. Нархҳошонаш шумохтон ай поён да ай каталогтон ай поён бинед ки мисол нархҳошон кадом памяташ чанд сумай. ва телефони дигар боша телефони нав омадагӣ телефони Redmi 13 свети gold, сиёҳ, любой намуд светиш ҳастай ай 14990 рубл сар мешаванд ва шумо метавонед ки ай телефонҳо ҳам харидорӣ кунед. Ин модела ба шумо тавсия метавонам, барои ки модели арзон ай, батарейкаш 5030 мАч ва камераш боша 108 мегапиксел ай. ва телефони дигари телефони Redmi Note 13 ки телефонҳо нархҳошон ай 14500 рубл сар мешаванд. ва телефоне ки экранаш камераш 200 мегапиксел телефони Redmi Note 13 Pro нархҳошон ай 22500 рубл сар мешаванд. Телефонҳои агар Infinix ба шумо дар кор бошад телефонҳои Infinix
ай ҳамада арзонаш бо ҳаст Infinix Smart 7 ки 7,5 айни ҳол дар магазин тамом шудагиай ва телефони дигараш боша Smart 8 Pro. Телефон модели навай 8 Pro памяти 64 8,5 памяти 150 боша 9000 рублай. Дар ин боша телефонҳои пешина телефонҳои Infinix Hot C Hot Chill i ки дизайнаш ба дизайни iPhone монанда кам игравоян ҳастай ва телефон Infinix Hot Chill Pro мана бинед телефон чӣ хел дизайнаш ба iPhone монанда ва телефон нархошон ай 15490 рубл сар мешавад. Телефонҳои агар Honor ба шумо дар кор боша телефонҳои Honor 90 Honor X6a Honor X9b ки нархошон ба ҳама маълумай нависондагиай ва телефон агар шумо барои батарейкаш бигӯен батарейкаш ай ҳамада баланд телефони Power Neo 6 аста ки батарейкаи телефон боша 7000 мАч зарядаш 1500 чотка мебара ва нархҳои телефонҳоро ахтон бибинен ай 16990 рубл сар мешава. Телефоне ки па дизайни аст ки фаслонан телефонои нав бромадаги телефони Tecno Camon C телефони Tecno Camon C памяти 856 мешава 4 намуда светкаш ҳастай нархошон ай 16990 рубл сар мешава. вои телефоне ки мисол дар магазини мо шумо дидесен ин телефонҳо оли ҳамаш нестан бо ҳами хайдига айда бисёраш бо дар склад ҳастай. Любой телефон 2023-2024 ай магазини мо агар заказ кунед ба шумо ёфта телефони дар коритона худо хоҳад дода метонем. ва рӯзои ҷумъа дар магазини мо чихол стеклош бесплатно якта телефон харидорӣ мекунӣ чихоли дил хоҳта вибор мекунӣ ай магазин дасти холи намерай как раз агар рӯзои ҷумъа биёед шумо метавонед ки чихолу стеклора бесплатно ай магазини мо харидорӣ кунед. дар магазини мо инчунин бо авиакассаи Real Avia ҳам ҳастай. Ака Ҳусейн билет чӣ хела яка? Арзон шуда ист яка наздика брат. Билетҳо рафтанӣ арзон шуда ки омаданӣ? Рафтанам арзон омадан. ҳам рафтан ҳам омадан арзон шуда. Билетҳо метавонед ба ҳамин рақамҳое ки дар болои экран дидесен авиакассаҳай метавонед занг занед паспортона роӣ кунед ва яка боша билетона гирифта меояд. агар ки бо магазин биёед бо хуб мешава ай пеш сар як пиёдачӣ мешем чахчах мекунем билетона мегирен. агар бо бошава ягон наушникай мошинкай телефона мегирен Тоҷикистон мерен. отабек чӣ хел брат? савдо чӣ хелай? нормалия? хай саҳай рӯз қати ҳама тишина гуфтем ата видео кунем. рақамҳо дар болои экран барои нархҳои телефона фаҳмидан ё ки билета фаҳмидан шумо метавонед магазини мо телефон харидор кунед ва соҳиби телефонҳо шавед.